Лаба. Ман дига хатита ошно намешам. Чуба? Ҳамин азам тамоми ҳамин одамои соҳилнавӣ доштагӣ мегӯянд гуноҳ бо девона. Охи чо девона девона? Чи чикало намедонам. Ту девона нести? Не, братан. Ман ба се савол исбот мекунам ки девона ҳаст ё ки не. Гап нест, 100%. Ин аз саволҳоро хушрӯ гӯш мекунам, ина мебинам тамошобино ина меқа соҳилнавӣ доштагиҳо хатиб. Ман доказать мекунам ки ту девона ҳастӣ ё ки не. Гап нест, доказать ку бародар. Якум савол. Дар нами раҳ рафта истодаӣ ки яке дар дуруни лой як куртаи сафед бардоштагӣ. Ҳамон куртаи сафедро чикор мекунӣ? Аку мама таня ма курта чаро меёрам? Дар ҳақиқат девона ёхӣ. Ана ма бошум медонӣ чикор мекунам? Як шорка мегирам, ҳамон куртаро аз даруни лой мебардорам, дари пакета бор мекунам, мебарам хонам, стирани мошина қати бешум, ӯ ту куш мекунам, мепӯшум, ту мегӣ битен наметавон. Ту куштошнем. Дуюм савол. Ана дар ҳамин раҳ рафта истодаӣ ки як духтари хушрӯак, як хонуми зебо дар ҳамон раҳ истодагӣ, чикор мекунад? Чикор мекунам? Девона шав. Як чувака мегирам, духтарака мемамонам, дар дуруни пакет мендозам, мебарам, мешуду, тукш мекунам, мепӯшам. Ана ма бошум медонӣ чикор мекунам? Чикор мекунӣ? Аввал ҳамон духтарака як чашмакӣ мекунам, дилакшам меёвум, мебарам шайдам хеле солинавиҳо тамошо, ман мара парнушка карда гузашта рафта, ту мегӣ ки? Ман мегӯм янгар. Аку духтар бешоим як қади мегашта. Хай дил биё панду кофӣ. Се савол. Фарз кардем дар нами раҳ рафта истодаӣ ки дар ҳай ҳамун дар нам даруни боғ як хар лангар, ҳамон хара чикор мекунӣ? Хари вазифата? Хоб. Ё тухм дора, ё тухм. Э, тухм дорӣ. Мерам мегӯм ки ассалому алайкум, духтари хола. Дилакша меёвум. Бегим бебарза кинотеатр Сойлами. Сойлами тамошо мекунем, як зубачка, та зубачкаш мехарам. Аз чақчақ калом мегӯем, ки мегӯӣ ки ё янга.